24-18 дастаи рӯшон ва муҳоҷирони ишкошӣ малон дар майдон дар марҳилаи ниҳоии ин мусобиқа қарор доранд. мусобиқа барои гирифтани ҷои сеюм дар банкашӣ байни дастаи ҷумҳурии Қирғизистон дастаи рӯшон боз як кӯшиши дигарро хуб анҷом дод ва як имтиёз дар шумораи холҳояш замъ кард. ҳамон зарбаи охирин буд ки натиҷа 1-1 шуд. даври сеюм шурӯъ гардид. муҳоҷирони ишкошин боз як имтиёз аз даст доданд. ҷояшонро иваз карданд баъди хотимаи даври дуюм. ки дар экран ҳастанд ин аз дастаи муҳоҷирони ишкошим аст. довари дараҷаи байналмилалӣ имтиёз ба нафъи баъди иштибоҳи дастаи рӯшон ба нафъи муҳоҷирони ишкошим. дастаи рӯшон боз як имтиёзи дигар гирифт. садо баланд шуд ки рӯшониҳо дар банкашӣ ҳам ба финал рафтанд. инҷо ҳам дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи волейбол қарор доранд. як имтиёз аз даст рафт. дар мусобиқаи банкашӣ ғолиби мусобиқа дастаи ноҳияи рӯшон инҷо ғолиб маълум нест. дастаи рӯшон дар банкашӣ ғолиб омад. волейбол давом дорад. зарбаи қавӣ. рӯшониҳо боз тӯбро ба худ баргардониданд ва як хол ҳам гирифтанд. ин маъмулист. рӯшониҳо боз имтиёзи дигар мегиранд. тӯбро ҳарифонашон ҷониби худ баргардониданд ва як хол гирифтанд. дастаи муҳоҷирони ишкошин. غالبیت نصیب رجب
Приглашается Одинай Бузурмир Чориев, Хуршедбек. Хайрбинабади Курбонҷонов Далер, Аббосов Ҳусейндор. با همین ترتیب رفتی سبقت رو یک لحظه نظاره کردیم و خیلی جذابیت رو هم در این واخوری دیدیم. اکنون دور سیوم است، خیلی سبقت که طول میکشد. ما هم اینجا گزارشی کوتاهی خود را خاتمه دادیم که در تنتنه نوروزی ولایت مختار کوهستان بدخشان بود و مهمانان هم خیلی زیاد بودند.